ҳамлаҳои бештари умарро мо тамошо кардем. ҷаҳонгир маҷидов ва боз ҳусейнзода фарзин. ҷаҳонгир қоматаш андаке баландтар аз паҳлавони умедбахши мамлакат. албатта имрӯз ҳам ҷуръат кӯшишашам дар муборизаи имрӯза хеле хуб ба назар мерасад. ҷаҳонгир дар вазни 90 кило дирӯз барандаи медали тилло шуд. фарзин ҳусайнов ҳам дар вазни 100 кило дар чемпионати ҷавонони тоҷикистон ба финал баромад ва ҷои дуюмро гирифт. баростӣ дар як дақиқа хеле хуб худро нишон дод фарзин. новобаста аз дастовардҳои олии паҳлавони умедбахши мамлакат ҷаҳонгир маҷидов фарзин хеле хуб истодагарӣ кард. ин чеҳраи нав аст. ин паҳлавоне ки воқеан ҳам дар бошгоҳи лангли тои солиёни дароз аз мураббиёни мактаби варзишии ноҳияи ҷабор расулов тамрини бештар омӯхт. ҳаракат инҷо ҳам то ба хотима ҳарчанд ки таваҷҷӯҳи ҷаҳонгир буд, аммо хуб анҷом наёфт. даст кӯтоҳ кардани даст ё доштан фишор овардан ба ҳамон самте ки дастро бояд ҳам дақиқ дорад, ин амалро бисёр як лаҳзаи сарфи назар кард бароси ҷаҳонгир маҷидов. ҳамон ҳалуки сикандариро вақте ки бо қомати рост дар муқобили зафар олимшоев ҳам дар тантанаи наврӯз дар ҷоми пойтахт чӣ гуна ҷаҳонгир маҷидов иҷро карда буд, ҳаргиз аз хотирҳо зудуда намегардад. шидо гирифт. аммо имрӯз бибинед ки фарзин ҳам сазоворона мубориза мебарад. ба ростӣ аҳсанаш мегӯем. аксари мураббиён инҷо ҳам ба он назар буданд, новобаста аз оне ки ҷаҳонгир ҳоло дар вазни 90 кило дар чемпионати имсола баромад кард, аммо дар ҳайати даставӣ бахти худро дар вазни то 100 кило месанҷад. яъне 10 кило нисбат ба ҳарифаш вазнаш фарқ мекунад. фарзин руҷӯъ мекунад. ҳалло ки беруна дорад фарзин, ҳамон усули дӯстдоштааш ҳамин аст. боз ҳам хавфи дигаре барои ишораи довар таҳдид мекунад. бале, ба ҳарду шидо ки бояд суръати нерӯсанҷӣ тезонида шавад, ҷолибият бояд ба вуҷуд ояд ҳарчи зудтар. фарзин аҳсан ба ҷавони ноҳияи ҷабор расулов. тӯйчи раҳимов ҳам мураббии хушсалиқаи мактаби варзишии ҷабор расулов аст. дар ниҳоят ва зари ҳолати ба тахтапӯш нигоҳ доштан. ой андаке дар васфи матонати фарзин ҳарф задем, аммо кораш ба поён расид. дилпурам ишора мекунад ҷаҳонгир маҷидов ки ин албатта кори осон ва барои ман 10 сония ҳатто дақиқа ҳам метавонам дар чунин маврид ҳарифро дорам. вазари ипон. ва бо ҳамин тартиб мо паҳлавонон нерӯсанҷиҳоро манзури шумо кардем. ҳоҷат барои ба майдон баромадани паҳлавонони вазни гарони 100 кило нест. қутбиддинов ва хуршед маҷидов нерӯсанҷӣ намекунанд, чунки аксари пирӯзиҳои
вазнҳоро дар ҳайати даставӣ паҳлавонони шаҳри Душанбе ба даст оварданд ва дар ҳайати муборизаи даставӣ